салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи навбатира ҷавоб ба саволҳои шумо. Сар мекунем ай саволи якум савола додай зенит. Одаме доғи суди дора ай таможни гузашта метавона ё ки не? Одаме ки доғи суди дора турем чикай ӯ то муддати муайян вақти ай турма биромаданаш зери таҳти назорати давлата, яъне ки давлат ӯро назорат мекунад. Агар ки навай турма биромадагӣ боша, ӯ наметавона ягон ҷо сафар кунад. Ай баин ки 2-3 сол мегзара, яъне ки ҳамун вақт ки гузашт, ӯ метавона озодона ба ҷое ки мехоҳад сафар кунад. Мегзарем ба саволи дуюм. Савола додай Рустам. Салом, одаме ки маълумоти олӣ дора вале доғи судӣ гирифтагӣ дар кадом корхона кор карда метавона? Ғайри кори давлат, яъне ки орган дигар любой кора иҷозат ай барои одамое ки доғи судӣ доранд, то кори давлатро омада наметавонанд. Мегзарем ба саволи сеюм. Савола додай номаш Диореп. Вақте гаи ман кард, ман вай ҳақ дорам камера кунам. Албатта ки дар барномаи пешагирам мо гуфтагӣ будем дар ин бора, тра ҳеҷ ка ҳаққу ҳуқуқта запрет накардагӣ гаира камера накун. Чорум саволам бо ҳавай додай. Вақте ки ман паспорти Америка дорам, аблаҳа мара ҳақ дора буқапа. Ту паспорти Америка дори, хай Америкада гаштан. Мегзарем ба саволи панҷум. Савола додай пес 2018. Вақте ки корманди гаи ман мекуна, ҳуҷҷат талаб мекуна, ҳақ дорем ки доказательства пирсем май гаи. Ту ҳақ дорӣ ки озодона қадиш суҳбат кунӣ, яъне ки ту айвай мепирсӣ барои чӣ нарушени тра ман кард. Вай ту патра ман намекуна ку, яъне ки ҳақ дорӣ бипирсӣ барои чӣ гуноҳ тра ман кардай, барои чӣ ҳуҷҷатҳои тра тафтиш кардисай. Мегзарем ба саволи шашум. Савола додай Салим Сафаров. Салом. Савол ин аст ки вақте зан ба шавҳари худ хиёнат мекунад, онҳо ҷудо мешаванд, фарзанд ба кӣ мемонад? Яъне молу мулк чӣ хел тақсим мешавад? Аки иҷа ҳолатҳо дорам, мақсад ки зан агар хиёнат кард, барои фоҳишагӣ хиёнат кунад, яъне ки бо ягон марди дига алоқаи ҷинсӣ кунад, дар ин ҳолат фарзанд ба падар мемонад. Барое ки алоқаи ҷинсӣ, фоҳиша рафтани фоҳишагарии зана, суд ай ҳуқуқи модарӣ маҳрум мекунад, фарзанд ба падар мемонад. Ягон ҳолати дигааш боша, суд хай уҷа худаш мебина, мақсад ки ба чӣ ҳолат шидагӣ, ба чӣ ҳолат хиёнат кардагӣ. Барои молу мулк баробар тақсим карда мешавад, вай хиёнат кардагӣ ҳаст ё ки не. Барои ин ки мисол душавҳарагӣ ёша дар назар дошта бошем, дар қонун дар бораи душавҳарагӣ ягон чӣ омадагӣ несте ки зан ба ҷавобгарӣ кашида бошавад. Дар ҳамин ҳолат даъво кунад, агар мақсад шавҳараш ки хиёнат кард зан мара, мисол ба роҳи фоҳишагӣ рафт, дар ҳамин ҳолат то қай ҳуқуқи модарӣ зана маҳрум мекунанд. Мегзарем ба саволи ҳафтум. Савола додай Ислом. Салом бародар, як кӯдак дори, занат ҳомила боша хизмат мебаранд? Як кӯдак дошта бошӣ, агар диюмгиш ки худованд насибат кунад дар батни ҳамо ҳамсарат боша, диюмгиш таваллуд чӣ тра байни билетат метаванд ҷавобот метаванд. Мегзарем ба саволи ҳаштум. Савола додай Умеҷон Асроров. Растамошкаи мошино чанд сум шидагӣ? Растамошкаи мошинора дар соли 2018 чӣ хеле кихтонам медонен, пешвои миллат арзон кардагӣ. Ака зависит мошина ки та чӣ мошин меёрӣ. Ҳар мошин ҳар хеле, мақсад арзон шидагӣ ози растамошка. Мегзарем ба саволи наҳум. Савола додай Саид. Салом ака, ман як бача ҳастам, мехоҳам Тоҷикистон бирам, не ки аблав ҳастай, қоғази ябачагӣ надорам, ба ҳамин хотир намерам Тоҷикистон. ҳамира чӣ хел кунем? И ягон ҷои мушкилӣ надорад, ту ба Тоҷикистон миёӣ, мерай, ҳуҷҷатота турӣ мекунӣ, ту да справка метаҳанд, ҳуҷҷати якка писарид метаҳанд. Тра баъд аблава намеқапа намебарад. Мегзарем ба саволи даҳум. Савола додай Исмоил. Салом, мо дар Хитой хондастем, баъди тамом кардан мо ҳақ дорем Тоҷикистонда қурбақа, шӯрбо ё шашлики гушти хар бичарем. Рӯи қонун ҳамира мегуфтӣ, худат медонӣ ку дар як ҷои истоди урфу одатша одат мекунӣ. Акрост дига ма саволта нафаҳмидам, не ки ту дар ҳамин мавзӯъ агар бугӯӣ ки ту ҳамин чизоро бизнес кунӣ ё ки биёй ҳамин чизоро истеъмол кунӣ дар худат, дар қонуни худмон манъ, яъне ки хай ӯз дар ягон ошхона мерай, гушти хар боша, ва ҳеҷ ка намехӯрад, шикоят мекунанд ай болои ҳамун ошхонаро маҳкамаш мекунанд, меравад. Барои бизнес шам карданам мумкин нест, иҷозат нест дар худмон ҳамин гушти хар, қурбақа ва дигар чизое ки ҳам хитоиё мехӯранд. Мегзарем ба саволи 11. Номуш навистагӣ Бачаҷон. Салом ака, саволи муҳим дорам. Ман мехоҳам ҳамин кодексҳоро ҳамаи статьяҳоша бидонам, ман интернет мекунам, нестай. Гуфти ҳамун номи худат ки Бачаҷон кодексҳоро статьяҳоша навистан, донистан, ҳеҷ ҷои мушкилӣ нест. Ҳамаи телефонҳози Play Market дорад, ҳамун Play Market биза
конституция биза конституция ҷумҳурии тоҷикистон мебурояд, кодекси ҷиноятӣ биза кодекси ҷиноятӣ мебурояд, кодекси оила биза оилаш мебурояд, кодекси замин биза. мақсад ки ҳамаи ҳамин кодексҳо дар ҳамун плей маркет ҳастанд. Айуҷа ки наёфти книжни мирда ҳама намуди ҳамин китобҳо ҳастай. Айуҷа наёфти баъд китобхонаи миллӣ меравӣ ҳамуҷа дар мехонишона. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай номушнависдаги бригада. салом алейкум бародар, саволи мада аниқ посух бидеҳ. илтимос, як бародар дар Россия дар хонаи як одам кор мекунад ва хозяини ҳамун хона банк мекашад ва мекора камкам мефурӯшад. одаме ки дар ҳамунҷа кор мекунад патент надорад, неким агар ментоқапан хозяини хонаро барои кашидани банк ва парвариш карданаш ягон статья дода мешавад ва коргари ҳамун одам да ягон проблема мешавад ё ки не. албатта ки вақте ки ту худат як ҷиноята дидести, мисол ҳамун коргари ҳамунро мегирем озӣ, ӯ дар хонаи ҳавай кор кардестай, дидестай ки ҳамун соҳибхона банк истеъмол кардестай ё парвариш кардестай, не ки коргар ҳамун чиза дидестай ба кормандои мақомотҳои орган агар хабар ки натия уже худаш як ҷиноят ҳисобай. вақте ки ту дидестай хабар наметӣ ҳамин худаш як ҷиноятай. а вақте ки ту дар ҳамунҷа дидестай бо дальши дар ҳамун хона кор мекунӣ ва як киюра меқапанд тра савчас нигуфта мебаранд қати ҳамун. аки статьёи Россияра Москвара ман намедонам ки дар қабидани банк истеъмоли ҳамин чизо чанд сол метиҳанд, не ки ҷиноятай. диданад як ҷиноятай, бо савчас нигуфта як ҷинояти дигар. мақсад ки дута статьяра боло ба боло мезананд. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай. савол ду фарзанд дошта бошӣ хизмат мебаранд? мо аз ҳамин саволда ҷавоб дода будем, намебаранд. инак барномаи имрӯзаи мо ба охир расид. саволҳо ҳамиқа буданд. баъд рости гап саволҳои бисёри павтора дар онҷа такроран саволҳоро метиҳанд. дар комментариёро ҳам одамо менависанд ки дар ҳамин барномаҳо чӣ саволе ки такрорай павторай ҳамун савола ҷавоб нате. мақсад мо медорем тамошо мекунем та ҳар рӯз ҳамун саволҳоро павтор ҷавоб додесай. ба ҳамин хотир ман дига ҳамин саволҳое ки павтор дар комментари ҳаста ва ёро ҷавоб наметавам. ҳамин барномаҳои пешаи барнома шудагиро бинен, ҳамун саволотонам мумкин ҷавобша меёбен. бо шумо буд Сорбон Сафаров. зинда ва саломат бошед. дар канали мо чӣ ба вай подписаться кунед.